ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчандта мошинои нав қабул карда пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо ҳамчунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира ягон чи барои фурӯхтан бошад, маромад, сурат ва маълумотам дар номаро имо ба ҳисаб роя кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навор аст Daewoo Nexi бо нархҳои арзон, Opel Vectra ва Toyota Corolla ва мошинои боркаш ки Hyundai Porter ва дигар намуд мошинои советские аст ки бо нархҳои арзон ҷудо кардем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор аст. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 161 сомонӣ. навора сар мегӯям, то охираш тамошо кунем, навора падисаш кунем. маромад, рафтем. Яке мошини фурӯшии имрӯза аст дӯстон, аз территорияи Москва аст ки Ford Focus сеюм версия, яъне ки сеюм серияш соли бароишаш 2014 солае ки судишфурӯш тоқа бензини холӣ. объем мотораш 1.6 литр, коробкаш механика, системаи мушибадрон беҳтарин. ҳам ледни баллон дорад, ҳам зимни баллон дорад ки ҳар душкунсон аст ки ҳам фасли зимистона, ҳам фасли тобистона. кондиционер, электропакет, обогрев сидени, автозапуск ва мошин мега дуюм одам гаштаги аст, дуюм владелец. хоб мошин дарги пӯшидаги надорад, такси гаштаги нест. ҳолати мошин бадрон беҳтарин тозак аз як бародари тоҷики худамона. айни ҳол дар Москва, дар Россия қарор дорад. мошини мегад айперевский край, яъне ки айни ҳол дар Москва. ҳолати мошин беҳтарин ва фурӯхта мешавад бо нархи 690 000 рубл. бо арзонтар ҳам мешавад ё ки алиша ҳам мешавад ба ягон мошине ки дар Тоҷикистон буда. фақат мошинои Toyota Camry Ducati SK, яъне американка бадон SK бошад, американка алиш мекунад тоқа ба Toyota Camry Ducati. дигар намуд мошино мегад лозим нест. кадоми сумкати мегирам мега бо нархша арзонтар мекунем мега 690 000 рубл аст. бо конкретна арзона мешавад. ин ҳами рақамош аст. рақамои Россия пайвастани кор мекунад ва дар рақамошонам WhatsApp пайваст доранд. одамоне ки наличи мегирад арзонтар мешавад. ҳолати мошин беҳтарин, бе ягон расход, бе ягон камбудӣ. дар ҳамин рақамҳо занг занед, ба шумо бештар маълумотро фаҳмода метиҳанд. марамад. ди мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдро мошинаи боркаш аст ки Hyundai Porter соли бароишаш 2001 солае ки судишфурӯш гази холия бадано ки заводской газ. мотор мега дизел, коробкаш механика, системаи мошин нахаду беҳтарин. ойнош мега электропакета, баллон мега миёна, 4 диска ва самбуфер магнитофон мега часпондаги аст. краскам хуб аст ва мошинча мега 4 панҷмоҳе ки дар хона хуб аст. дастрошна мега фурӯхта мешавад бо нархи 50 000 сомонӣ. боз арзона мешавад. хоб мошин баъдон ҳам вариантҳои алиша аст, ҳам вариантҳои фурӯхтан ки агар ки аз территорияи Россия, Москва аст ки ҷое ки ҳам территорияи Россия мошинои алиши ҳам бошад, мега алиш мекунем. мошини Тоҷикистон буда, қатъи мошинои Россия буда алиш мешавад. хоб ин мошинча баъдон айни ҳол дар Душанбе тарафи 9 километрда қарор дорад. ҳам фурӯхта мешавад, ҳам алиши чӣ хеле ки фаҳмондум. балабои намуде ки дар территорияи Россия бошад, мега мошин ба и алиш мекунад. кадоме ки сумкати мегирад 50 000 сомонӣ, бо арзонтара мешавад. ин ҳами рақамҳои Россия шудаста ки позитсияни кор мекунад ва дар рақамошонам имо WhatsApp пайваст доранд. Hyundai Porter 2001 сол системаи беҳтарин. мошин мегад айни ҳол дар хона хуб аст ва соҳибаш дар Москва аст. бадрон вариантҳои алиши аз Москва дошта бошад, ай Россия вариантҳои худтона пешниҳод кунед. кадоме ки сумкати мегад аз Тоҷикистон, бо арзонтар мешавад. маромад, 50 000 сомонӣ муомила дорад. саи мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдрон Opel Vectra аст ки светои вишнови, светои олучагӣ. соли бароишаш 1993 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 модел, коробкаш механика, системаи мошин бадрон нахадвай. мошин яксола ҳуҷҷат дорад. 4 та баллон мегад 80%, 4 диска, центра замок, пулка дуюм мешавад. камбуди мошина мега ки фақат баъзе ҷои краскаш царапи надорад. як краска мекунӣ тамом, ҳами камбудиш як краскаи холия мегирӣ, краскаш мекунӣ, дигар ҳама ҷош 100%. чашкаош варид надорад. ҳолати мошин мега беҳтарин, як краскача тамом, дигар камбуди надорад. мотор, коробкамаш беҳтарин ҳолда, мотор мега дуд намекунад. айни ҳол дар ноҳияи Данғара қарор дорад ва нархша 13 000 сомонӣ гуфтадаги бо камтар, дигар мегад арзон мекунем.
срочно мегӯяд сум дар кор ба хотири мошини арзон фурӯхташа ва як 500 сомон гаша мегӯяд арзонтара мешавад. ин ҳамин рақамҳо мегафошон аст ки пайсияни кор мекунад. ин рақамҳошонам WhatsApp пайваст доранд. марҳамат занг занен ба шумо арзон мекунанд ва муомила карда метавонанд. дигар маълумоту иловагӣ тариқи ҳамин телефони дӯстони азиз Opel Vectra аз ноҳияи Дангара 13000 сомонӣ ки нархи бениҳоят арзон. агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира ягон техника барои фурӯхтан бошад, марҳамат сурат шарда кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Mercedes-Benz C-класс ки сечка соли 1995 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор 1.8 литра коробкаш механика сайзтани мошин баъдрон беҳтаринай. 4 диска 4 урон 80%, салон тоза, дарош ручной мега ҳуй мешавад, яъне ки ручной поён боло мешавад, салон тоза. умуман мега ягон ҷош задагӣ пӯшидагӣ надорад, ягон ҷош тамоман пӯшидагӣ надорад. беҳтарин сайзтани. нархи мошин аз 34 мегам бо арзонтар мешавад ва ин мошин дар территорияи Душанбе пойтахта қарор дорад. кадоме ки наличи мегирад бо арзонтар метием мегӯяд омада аз пеш бинед. ин ҳамин рақамҳошо ба видео наста кор мекунад. пас яъни аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотша мегирем. мошин дар Душанбе 34 арзонтар мешавад. марҳамат тамос гиред. дӯстони азиз, кадом намуди мошине ки шумо мехоҳед дар комментари нависед. мо мошини гуфтагии шумо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаш мекунем. кадом маркаи мошине ки ба шумо лозимай, танҳо дар таги видео нависед. мо ҳамонро хонда ҷудо карда пешкаштон мекунем. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдон ҳастай мошинои Toyota Corolla аст ки светои сафед. соли 26 2009 солае ки судишфурӯш бензин газ ҳардош кор мекунад. мотор 1.6 литри простой, коробкаш автомат, сайзтани мошин баъдрон беҳтаринай. мошин мега як даст гаштаги аст баъдро ва умуман мега такси гаштагӣ нестай. соҳибшон хел гуфтиянд. кондитсионер, электропакет, 4 диска, 4 бронаи 90%, салон тоза, мошин баъдрон беҳтарин ҳолат аст. соҳибшон хел маълумотоша гуфтиянд. мошин мега баъдрон як даст гаштаги такси умуман гаштагӣ нестай. чизе ки соҳибшон гуфта ҳамира мо ба шумо пешкаш кардем. хоб мошин дар Душанбе айни ҳол нархша меган 70 та. хайбо қайдшон кадом метавонед ки арзон карда тонед ва савдо кунед. рақамошон аст навистагӣ дар поини видео. нархи мошин 70 та. чанд қа арзон мекунад мека ин наша ягон чи гуфтагӣ нестай. то қассуми холӣ ва алиш намеша. марҳамат дигар маълумоти бештар аз рақамҳои поён буда. шашум мошини фурӯшии навбатии мо аст баъдрон Daiwa Nexia аст ки светои серебристи соли 26 1996 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литра, коробкаш механика, сайзтани мошин баъдрон нахадай ҳолати средния, на зури зур на безеб ҳолати мошин мегад нахадай ҳамин хел сайзтания. чӣ хеле ки дар наводиси мошинча ин ҳамин хелае. электропакет 4 диска 4 бронаи 70% баъдро хай мошина камбудиша ягон чи гуфтагӣ нестай. кадом метавонед ки мехарем бо маълумотҳои пурраша мегирем. мошин айни ҳол дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ территорияи Калхозобод боло қарор дорад ва нархша мегӯянд 8500 сомонӣ. одамоне ки мехарад бо ягон сум арзон мешавад. дар комментар аз шумо хоҳиш кардем ки баъдрон мисол ҳамин хел Daiwa Nexia арзон монем. ина барои шумо ҳамин қад Daiwa ёфтем ки арзонай 8500 сомонӣ баъдрон арзон мешавад 8500 сомонӣ аз территорияи ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ. рақамошон мегафон аст. кадоми шумо ки мехоҳед аз ҳамин рақамҳо бештар маълумотша мегирем. агар шумо дар чунин мошинои фурӯшии арзон, мошинои боркаш, хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад, марҳамат роя кунед, фурӯшта мегузорем. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Mercedes-ои E-класс аст ки соли 26 1996 аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 2 литра, коробкаш механика, сайзтани мошин баъдро нахада мошин мегад авангард, кондитсионер, люк, салон тоза. мошин мега хай камтар мега ҳамин мисол мотораш мега расход дорад. дигар ҳама ҷои мошин 100%. электропакет ҳуҷҷат дорад, кондитсионер, 4 балон мегад пачка ва краскашам навай. документ балон нав, кондитсионер, люк, салон тоза. ай мотор мегад камтар хай мисол расход дорад мега нагуфтиян чай. мошин авангард ҳамин хел наистиян. Mercedes E-класс серебристи свед. хоб нархи мошин аз 32 та мегам бо арзонтар мешавад ва ин мошин мега дар территорияи шаҳри Бохтар
Қорғон-Тепада қарор дорад. 32000 сомонӣ конкретна арзона мешуданд ки ҳамин расходча минус мекунанд. Рақамошон мегафон аст, ягон маълумоти иловагӣ хоҳем фаҳмида, мисол дар ҳамин рақамошон занг занем, маълумотча гирен. Савдош мега танҳо дар назди капоти мошина мега ба телефон савдо намешавад. Лайкотро нагузорем, фаромӯш накунем ва силкаи навори моро дар ватсап имо падисаш кунем. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аст Бадрон, вазн 21014 аст. ки чӣ хеле ки шумо дар комментария хоҳиш карданд ки вазн 21014 моне. Баъри шумо омода кардем Бадрон ки мошинчаи хубай ва системи соз. соли бароишаш 2004 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекард. Моторош 1.7 литр, коробкаш механика, системи мошин Бадрон нахадвай. мошин танировкаш мега 1 солай, ҳуҷҷатош мега 4 моҳи дига, мотор мега 100% политсейский мотор ва самбуфер, салоншам тоза ҳай. Ягон чи бо арзона мешав мега соҳибшон дастфирошни сум дар курай. Радной краска сафед, мошинча нахадо бе ягон таъриф, бе ягон чи. хоб нархи мошина 20 мегам бо арзона мешав ва ин мошин мега дар душанбе пойтахта қарор дорад. ин ҳамин рақамошон мегафон аст, пайстани кор мекунад. ягон маълумоти иловагӣ хоҳем фаҳмидан, мисол аз ҳамин рақамо дига маълумотча мегирем. то қассуми холӣ мегад арзон яъне ки алиш намешавад ва савдош мегад дар назди капоти мошин. бисёри баъд такрор намекунад. кадометон ки мехоҳед занг зада маълумоти бештарша гирем. нархи мошин 20 ва мошин дар душанбе. дӯстони азиз, бозам такрор мекунем ки агар шумо дам ягон намуд техникаҳо, ягон намуд мошинои боркаш, ягон маҳсулот, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марамат шавам, хали сурат, маълумот, адрес, рақамотон ҳамаашон нависта рӯй кунен. мо дар видео оянда фурӯшта рекламадаш мегузорем. чӣ намуди мошине ки шумо мехоҳед дар комментария нависед, мо албатта ҷудо карда пешкаштон мегузорем. дар имзо ҳамха мошини фурӯшу пешкаш накунед то видеои оянда.